Assalomu alaykum tomoshabinon va havodoroni kanali Libos TV. Imroz дар бозори Корвонем 12 дарвоза 4 рияд барои шумо инами пухавикои сабкаки турки нав омадагиай. Ҳамира ма дидам дар садбар 1000 сомонда ба илтимос додан барои ҳамо ма шумо да ина ҷои асосиша мегум 4 рияд меоен бозори Корвон ҳамиё 700 сомон. Ина представить кунед ки 300 сомон арзон 300 сомон арзон шумо меен ҳамҷа харидорӣ мекунед. Иё турки тозан ҳозир соҳибиш дар бораи ҳамиё маълумот мета. Ма ира хеле якта 1000 сомон да харидам баъд омадам ҷадидам худам ҳар рӯз дар бозорам неки ҳамиёро ман надида будам. Нав овардин ёра? Ёра нав оварда дастан. Турки тоза капшониш симат мешавад. Қадиш дароз аз размери 48 то 60 размера. Ай 48 то 60 размера дора. Ай духтаракои то занакои калона то маълимаора то ҳамара мешавад. Фирмаш чи ака? Фирмаш номуш. Номуш фирмаш агар занӣ. Дар ҳамин ҷай а? Ина номи фирмаш. Нахе шумо хай агар каси англисиро битона хонда ина мин номи фирмаш ай. Ина ака дарунша ҳуй кака. И замок қатиян бо ай боло чи доран? Замок доран а? Замок ай капшон симат. Ина фирмаш ай набихонин Висто. Фирмаи Висто будааст. Чи ай? Сабкак материалш сабкак даст. Канта ай дурма мегирем шумо да. Ай размери 46 то 60 туша метонем ки бигирем. Барои чи ёра механам барои сабкиш. Ҳам чи дорад? Ҳама амира ҷамъ мекунӣ. Да як зонтик мезанишад. Нигоҳ кунед чӣ хел ҷамъ мешавад. Ҳам сабка ҳам качество дорад. Нигоҳ кунед майда аг мешавад. Ҷинҷ намешидай. Зуриш чи будай? Ҷинҷ намешидай, капшон дорад. На овда тар намешидай. Намегзаруна ова? Не. Намегзаруна. Овда тар намешидай. Намедонам аки ира ма хай шумо ба хутон хулосатон намебурем чӣ хел материал будай ки овда тар намешидай. Иша нами савдогар гап зад. И гапи савдогара ина киса дора айду тараф. Просто ма барои чи гуфтам ки садбар да 1000 сомон дидам. Барои ҳамо ира шумо дар реклама мекунам касе ки харидорӣ мекунам мисли нами WhatsApp да бинависа одамое ки Россия даем дар WhatsApp бинависед ва ҳамин чизо шумо доставка мекунем то ба о барои апои бузбалам. Ина чанд харе ки мехоҳед ҳам сабкак удобни ҳам гаштантон да удобниай ҳам шумо стойка воротник будастая и снимат мешавад чишан капшон замок доштай бо ай болои замок бо хел кнопка дора. Хоҳем мисол кнопкашам маҳкам мекунем. Маҳкам мешавад миёнаш. Ина марама. Ина нигоҳ кунед агар хоҳем ки миёнтон бо майда шава чиша мекашем а? Ина ҳамин чизе ки мо шуморо нишон додем бозорда нест. Мисол ҳамин нарх дар бозор шумо ёфта наметонед. Метонед ки омада инҷа харидорӣ кунед. Фака ҳамин чиз ҳастай наличи шумо харидорӣ кунед. Розишта дарозая? Дароза то поёна. Шумо бигиред мисол каротки нестан ё. Одамои каротки пӯшиданӣ бошанд ёра заказ накунед ё ки нанависед ки ё каротки надоранд. Фақат ҳамаш дароза. Боқи сарбаланд обод бошед. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.